امروز میخواهم شما را با یکی از نوینکه های کاتالوگ گذشته ادونت کاлендар с наборами сиворотка ай серияи роял ма уже истифода бурдистам, ма уже да дуюм рӯза уже результат дидам ва мехоҳам более подробности дар бораи ин бифаҳмонам. Барои тӯҳфа ҳам беҳад чизи хушрӯи коробкаша бинен, просто подарочный упаковкаш мекунен, я ленточка мезанен, всё подарка мекунен. И кадом рола бозӣ мекунад дар чеҳраи зебои ҳар яктаи мо. Нигоҳ кунед. Анамхе рақам дора. А 1 то 16 рақам дора. Ҳар як анамхе рақамша мекушоен, уже ма якумша истифода бурдам. Дуюмашта инам хали сиворотка дора. Ва дар таркибаш хали кусок-кусокҳои тилло ҳаст ки ана ҳамиё роли калона бозӣ мекунанд ва ҳама рӯза ай ҳами мо истифода мекунем дар рӯи ба пенка шуштагӣ рӯи топ тоза. Мемолем ва меистем ждат мекунем мекаша. Дигар ура намешавем баъди процедурае ки мо мекунем. Духтаро биёин подробности мефармонам. Аз 1 то 4 максимально увлажняет. Руи морем хе мулоимат мекна ки дальше рӯзое ки мо сивороткора истифода мебарем роли худша бозӣ кна. Руи мора мулоимат мекна. Маршинкаҳои рӯи шумора уже нес мекна. Да ай 5 то 8 рӯз. Ай 1 то 4 рура тайёр мекна барои удалени маршина. Ай 5 то 8 уже маршинаҳоро удалид мекна. Ай 9 то 12 рура контур мезанем, яъне ки рӯи шумора чотки мекна. Ай 13 то 16 чистая и сияющая кожа. Рӯи шумо топ тоза и нуронӣ по блескаму. Ҳамаш духтаро нигоҳ кунед. Масалан, якумаш инам хали цветай, ба оҳиста-оҳиста дар охир инай хали цвет мешавад. Бо цвети розовияй. Масалан, ҳами чанд рӯзе ки гуфтагиай, инам хе акошкара шумо ҳуй мекунед, истифода мебарен. Да чанд рӯзе ки рӯи шуморо тайёр мекуна, машинарутуна убират мекуна, ҳами сивороткаҳо цветошон минят шудан мегира. И навистагиай, ҳамаш ранги талабаи синфи 1 то 16 гирен ва ҳамеша ҷавону зебо бимонен бо ширкати Фаберлик.